Гоҳо куҷо рафтанамро намедонаму раҳдаргумам, мисли як заврақи бебодбон дар ихтиёри мавҷҳои бераҳми тақдир бо тӯфонҳои бесобиқаш. Вале боз ҳам кӯшиши пеш рафтан дорам, бо умеде ки рӯзе ба бандари дидори ту лангар мепартоям ва мерасам то он соҳили гулпӯш, ки ҳамеша дар хобҳоям тасаввурашро доштам. Тавассути пайраҳаи борики моломол аз бӯи пудинаву райҳон то он кулбаи лоин бо зинаҳои чӯбин аз ашки боронҳои интизорӣ тар ва бо як равзанаи кушод ба само, ки ҳамешагӣ торикии қалбамро аз сармои надомат рӯшану гарм нигоҳ медорад.